салом дӯстон, ҳамватанони азизу гиромиқадр. хоб чихеле ки шумо дар навор дар пушти ман мебинед, аллакай мо як дастгоҳе омода сохтем ки аз ҷумла ба варзишгарон тааллуқ дорад. яъне ки дар ин дастгоҳи мо омода сохта якчанд тарз ё ки намуд тамринҳои обутоби баданро иҷро карда мешавад. яъне ки мақсад чист? мақсад он ки бисёри нафарон мехоҳанд ки дар хонаи худ яъне ки брус дошта бошанд, турник ё ки прессзанак ё ки дигар намуди тамринкунандаҳо. ба ҳамин хотир барои вайро омода сохтан ҳамаи вайро хароҷоти зиёд лозим аст. ана ин дастгоҳе ки мо омода сохтем, яъне ки 4 тарзи тамрин дар ин иҷро карда мешавад ва хароҷот кам аст. ба ҳамин хотир айни ҳол мо ошно месозем ки чӣ хел сохта шудааст. ин баъдтар бо мо нишон медиҳем ки чӣ навъи тамрин дар ин иҷро карда мешавад. якум иҷрои амали варзишӣ яъне ки тамрини бадан ин брус аст. дар анамин ҳозир мо нишон медиҳем чӣ хел. дуюм намуд яъне ки обутоб додани бадан ин турник кашидан мебошад. сеюм намуди яъне ки тамрини бадан ин пресс задан мебошад. ин дастгоҳе ки мо омода сохтем ба тамоми нозукиёш, яъне ки ба шумо пешкаш сохтем ки чӣ тавр буд, чӣ тавр яъне ки тамрини бадан дар ин иҷро карда мешавад. ба ҳамин хотир ба ҳар як варзишгар тавсия медиҳем ки аз чунин намуди дастгоҳ истифода кунанд бештар, зеро ки як хубии дигар дорад ки вазнаш на он қадар вазбин буда, яъне ки метавонӣ инро аз як ҷо ба як ҷои дигар кӯчонида барӣ ва метавонӣ ки дохили хонаи худ дарорӣ. ҳар кас вобаста ба қаду яъне ки басти худаш метавонад ки чунин дастгоҳ созаду ва тамрини бадан кунад. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, варзиш гарави саломатист. аз чунин дастгоҳҳо бештар истифода баред ва дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед. дар ин видео лайкро зер мекунем то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. хоб дӯстон.